برای گذشتن گرانیتس از مسکو تا قزاقستان کمپانی ما برای شما شما را برده ساخت سلامت و میاره ماشین‌های زمانوی دارای وایفای بیپل خوبی کمپانی دارند است که شما را برای گرفتن حجت‌ها کمک میکنه. شخصی که اینا کانال ببیند گپ زنم 500 روبل سکیدکا نمرش در روی اکران حتما زنگ زنید. салом алейкум ба ҳама бародаро ба ҳама подписчикои канал хуш омадаем бародарои азиз. имрӯз баҳри шумо якчанд мошинаи арзонро пешкаш мекунем. пеши видео сар кардан бародаро дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед ва видеоро поделитсия кунед то ин ки кори мо пеш рава ва ҳар рӯз видеои нав ба нав баҳри шумо пешкаш кунем. шахсоне ки мошини фурӯшӣ доранд мехоҳанд ба фурӯш бароранд метавонанд бо тариқи вайбер ба ҳамин рақамҳо ба мо равон кунанд. мо дар видеои оянда ҳатман мегузорем. бародаро ман боз як канали нав кушодагем. ҳатман касе ки маро дастгирӣ кардан мехоҳад дарояд дар ин канал amin.tg ҳатман подписатсия кунад. дар оҷа фақат мошинаи арзон баҳри шумо пешкаш мекунем. бародаро аз ҳама подписчикои канал хоҳиш карда мешавад ки ҳатман дар омада дар ин канали нави подписатсия кунед. силкаш дар таги комментария ё ин ки дар описание монда мешавад. бародаро ҳатман дар омада подписатсия кунед ва лайки бобогира фаромӯш накунед. мерем видео тамошо мекунем ва лайка фаромӯш намекунем. бародаро рафтем. ба хоҳиш якчанд бародаро хостанд ки мерседес сечкаро ба навор бигирем. ин марҳамат соли бароришаш 1999 мотори 1.8 коробка механик бензин нархиш 63000 сомонӣ. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зананд +999 919 04 11 02 +999 981 07 52 79 ё ин ки +7 999 866 83 41 метавонанд занг занед. Opel Vectra B соли бароришаш 2000 сол мотори 1.6 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархиш 29000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 910 0164 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. якчанд бародаро хостанд ки хаҷибеки арзонро ба навор бигирем. ин марҳамат соли бароришаш 1994 мотори 1.6 коробка механик бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархиш 17500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 917 92 62 00 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. Opel Hatchback соли бароришаш 1996 мотори 1.6 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. документош буд шидагиай танировкаш то январ. бародаро номерош барои занг задан +999 919 69 11 91 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. нархиш 28000 сомонӣ. Opel Hatchback соли бароришаш 1996 мотори 1.6 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархиш 27000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 907 72 27 20 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. як бародар хост ки матиза ба навор бигирем. ин марҳамат соли бароришаш 2006 сол мотор 06 коробка механик бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархиш 19000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 985 24 15 52 номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. матизи фурӯшӣ соли бароришаш 2000 сол мотори 1.3 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархиш 15000 сомонӣ. номерош барои занг задан +999 919
22 23 88 номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. ваз 21 14 соли бароришаш 2008 сол, мотори 1.6 бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Документош бучидаги, мошин дар ҳолати хуб аст. нархш 17000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 907 77 87 15 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Opel Duty соли бароришаш 1999, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш 36000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 918 88 69 88 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд бародаро. ваз 21 15 соли бароришаш 2002 сол, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳуҷҷатош 1 сола, нархаш 11000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 905 66 29 39 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback соли бароришаш 1997, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар ҳолати бениҳоят хуб аст. нархаш 35000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 935 61 0003 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. як бародар хост ки мо Тикора ба навор бигирем. ина марҳамат соли бароришаш 1996, мотор 08, коробка автомат, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 7500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 917 65 70 80 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. ваз 21 14 соли бароришаш 2004 сол, мотори 1.7, коробка механик, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 25000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 907 77 74 12 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback соли бароришаш 1998, мотори 1.6, коробка автомат, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 33000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 919 50 40 71 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед бародаро. Opel Hatchback соли бароришаш 1996, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 23000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 917 89 58 59 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонанд занг занед. документош 1 сола бародаро. касе харидора метавонад занг зана бародаро. Mercedes CHK соли бароришаш 1998, мотори 1.8, коробка автомат, газ бензин, кондиционер надорад. нархаш 53000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 555 552 552 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Mercedes-Benz соли бароришаш 1998, мотори 1.8, коробка механик, бензини холӣ, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 68000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 881 881 884 номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. марҳамат бародаро. ваз 2100 соли бароришаш 2005 сол, мотор 1.5, коробка механик, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар ҳолати бениҳоят хуб аст. нархаш 25000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 908
802199 номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро.